салом алайкум дӯстон ва ҳаводорони канали Тавозуни ҳақиқат. имрӯз бо хости худованд бар якчанд хобҳои дидаи подписчикмон ҷавоб мегардонем. видеоро то охир гӯш кунед. ва баъдан мехоҳам як чизи дигаро ёдовар кунам ки дар комментария баъзе хобҳоеро менависанд ки аллакай ҳамин хобҳо дар канал таъбир кардагӣ ҳаст, видео ҳаст, боз дар омадан менависанд. касоне ки дар канали мо обуна нестанд, обуна шавед. агар хобҳои дидаи худро наёфтен, ҳатман видеоро поёнтар равен. ҳамаи хобҳоро мо таъбир кардагӣ ҳастем. лек баъзе одамо ҳамун хоби таъбир кардашона видеошона тамошо кардияна бо дар таи ҳамун видео нависиянд ки ҳамин хоб чӣ маъне дорад. о бародари азиз, о ца агане чиро тамошо кардӣ? ё ки шумо бодиққат ҳамин видеоҳоро тамошо намекунед, ё ки тамошо мекунед гапҳои ма барои шумо нофаҳмо аст. албатта ҳама ира мемонем, мегузарем ба таъбири хобҳо. бахтиёр назаров суол кард: паланг дар хоб чӣ таъбир дошта бошад? паланг дар хоб душмани пурзур ё кинагир аст ва нафаре ки палангро мекушад, душмани худро мағлуб мегардонад. шахсе ки дар хобаш ба паланг мешинад, ҳокимият ба даст меорад. ғуроси паланг дар хоб таҷассумгари шахси таъмакор ва ҳарис аст. ин аст таъбири хоби ту, бародари азиз Бахтиёр Назаров. салом акаҷон, ман хоб дидам ки ҳамроҳи шавҳарам аз як ҷо дуздӣ кардем ва гурехтем. боз омадам худро дар хона ҳомиладор дидам. ман зани 32 сола ҳастам. ва алайкум салом хоҳари азиз. дузд дар хоб ишора ба шайтон аст. баъзе аз уламо мегӯянд дар хоб дидани дузд расидани зиён ё талафот аст. агар дузд ягон чизро аз хона барад, маънои онро дорад ки дар хонаи нафари чунин хобдида нафаре реҳлат менамояд. агар дузд аз хона ба дасти холӣ барояд, пас нафаре аз аҳли ин хонадон дар дами марг қарор мегирад, вале оқибаташ ба хайр мешавад.